Тоҷикистон ватанам, як гӯшаи Тоҷикистон ватанам. Эй дӯст биё, гулу гулзор ватанам. Ассалому алайкум ҳамватанои азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Ҳамеша дуогӯи падар, модар ва ватани азизамон Тоҷикистон бошед. Дӯстои азиз, раз канали мо фикри шумо номгузорӣ дорад. Ман рости фикри мардума хеле хондам дар бораи чоршанбеев. дӯстои азиз, ҳама хато мекунад. чоршанбеев низ хато кард. аллоҳ бахшоянда ва меҳрубон аст, гуноҳҳои азими мову шумо мебахшад. иншоалло ки гуноҳи ваям худованд бахшида бошад. ва дар ҳаққи ватан ман гуфтаниам ки бародарои азиз, баъзеҳо гӯш мекунам дар интернет, рости дар ҳаққи ватан ҳар хел гапҳо мезананд. ватан мисли модар аст. мурдаю зиндаи моро ватан қабул мекунад. дар дур истода ин Россия, ин зебогӣ, ин пулу, ин чи гул мекунаду суд намекунад. ҳаракат кунем, мо камам бошад дар ватани худ ободӣ кунем, хонаи худа обод кунем. ватан ин мисли модар аст. мисли модаре ки дар фарзандаш мақсад ҳеҷ гоҳ рад кардан наметавонад. фарзанд, модар чӣ хеле ки фарзанд ҳамеша қабул дорад, хо бепул аст, хо пулдор аст, модар қабул мекунад. ватанам мисли модар аст. мурдаи зиндаи мо қабул мекунад ҳамеша. барои ҳава ба қадри ватан, ба қадри обу хоки ватан расем. иншоалло ҳамин мо бародарои азиз як гапа чиз мекунам. бояд помири душанбеги хуҷандӣ гуфта чиз накунем. якдигара мо як бор кардем, 25-30 сол қафо рафтем. агар ҳамин ҷанги шаҳрвандӣ намебуд, мо мумкин чанд қадар пеш қадам будем, мисли давлати ҳамсоя Ӯзбекистон. ё пеш рафтагӣ, ҳоло чи ки ҷанг накарданд. худованд ватанамо ободу зебо бошад. сарвари давлати азизамон Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша саломату бардам бошанд. бародари азиз, бисёриҳо ҳар хел гап мезанед. мегӯем ки як намак хӯрда 40 сол андеша кардааст. дӯстои азиз, мо намаку обу хоки ватана чанд сол шуд хӯрда истодаем. мо ҳазорсолаҳо ба ватану модар қарздор ҳастем. ба пешвои миллат низ мо, дӯстои азиз, бояд дуогӯ бошем, ҳамеша фахр кунем чунин пешвои миллат дорем. давлата мо ҳамеша ободу зебо бошад. пешвои миллат ҳамеша саломату бардам бошанд. худованд умрашона дароз карда бошад. дар хизмати ватан ҳастанд. касое ки дар хизмати ватан модар ҳастанд, аллоҳ ҳаматона умратона дароз кунад. ба қадри ватану модар расем. аз зуриё истода ҳар хел гап назанем, барои ки ватан ин дигар аст. бо иншоалло мо мана 8 сол шуд дар шаҳрҳои мусофират меравем. бо ватан ба худ дигар хел ҳис мекунем. як дам мегирем, худаш ҳама муҳоҷират дорад. иншоалло бояд мо дар фикри ватан бошем, дар фикри якдигар бошем. иншоалло обод мешавем. худо хоҳад, худо кунад ки давлата мо ҳамеша зебою орому осоишта бошад. дуо кунем ки давлати ҳамсоя Афғонистонам низ ҳамеша хел ранги давлати худамо ободу зебо бошад. ҷанг ба ҳеҷ ки обурӯ нагирисад. ҷанг фақат худо гӯем ки ҷанг нашавад, ҳеҷ ҷо ҷанг нашавад, оромӣ, осоиштагӣ бошад. ба бародар чоршанбеев умедворам ки дар ватан кору фаъолияташа давом медиҳад. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. дуогӯи ватан.